бори дигар салому дуруд дӯстони ман. Чӣ тавре ки дар барномаи имрӯзаамон ваъда карда будем шом доир ба натиҷаҳои қуръакашии Евроҷомҳо барнома омода мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. Барои тамошои барномаи имрӯза омодаед? Ин тавр бошад лайкҳои қиматбои худро гузоред. Мо бошем оғоз мекунем. хотиррасон мекунем ки сарпарасти барномаҳои мо ширкати 1x аст. Тамошои бозиҳои дастаи дӯстдоштаи худро ҳамроҳ бо 1x метавонад ҷолибтар кунад, зеро онҳо коэффициентҳои баландтаринро пешниҳод мекунанд. Вале муҳимтар аз ҳама истифодабарандагони навро бо промокоди ташрифу дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. имрӯз дар қароргоҳи УЕФА воқеъ дар шаҳри Нёни Швейтсария маросими ниҳоят муҳим баргузор гардиду дастаҳо дар даври якчорниҳоии мусобиқаи Аврупои бо рақибони худ шинос гардиданд. оғоз мекунем аз рақобате ки фаворит маълум аст: Бенфика Ливерпул. Бенфика марҳилаи гурӯҳиро начандон хуб паси сар кард ва танҳо бо шарофати ҳунарнамои таҳшатноки Барселона ба плей-офф роҳ ёфт. Вале португалиё тавонистанд ба таври ҳангомавӣ дар даври яккашниҳои Аяксро мағлуб кунанд. Аяксеро ки дар марҳилаи гурӯҳӣ дар 6 бозӣ 6 ғалаба дошт. Вале чунин тасодуф наметавонад ҳамеша идома ёбад. Болои ин Ливерпул зери роҳбарии клуб барои дастаҳои португалӣ хоби таҳшат аст. Мерсисайдҳо 6 бор бо дастаҳои португалӣ вохӯрда дар ҳисобашон 5 ғалаба ва 1 мусовӣ доранд. Фаворит бешубҳа Ливерпул аст. Рақобати дигар Вильярреал Бавария. боз як рақобате ки як даста аз дастаи дигар як сару гардан боло аст. Вильярреал ҳам мисли Бенфика танҳо дар охирон даври марҳилаи гурӯҳӣ тавонист роҳхати плей-оффро соҳиб шавад ва дар даври яккашниҳоӣ ғалабаи ҳангомавӣ ба даст орад. Ювентуси Массимилиано Алегри аз ҷониби онҳо дар бозии ҷавобӣ торумор карда шуд. Вале бо арзи эҳтиром нисбати мухлисони ин даста онҳо барои Бавария рақиб нестанд. Инҷо ҳам фаворит аниқ аст ва ин албатта машинаи олмонӣ. рақобати дигар Манчестер Сити Атлетико Мадрид. дастаи Диего Симеоне як дастаи манчестериро аз сари роҳаш дур кард, вале акнун бо дигараш рӯбарӯ хоҳад шуд. дастаи Симеоне тавонист тактикаи автобусро пеша карда МЮ-ро шикаст диҳад, вале Сити дастаи дигар аст. дастаи Гвардиола дар ин шабрӯз яке аз беҳтарин дастаҳои Англия ва ё ба ақидаи баъзе аз коршиносон беҳтарин дастаи Аврупо ба ҳисоб меравад. инҷо ҳам Сити фаворит аст, вале Атлетико метавонад ба дилхоҳ рақиб мушкилӣ созад. ба ҳар ҳол фикр мекунам ки Сити ба даври навбатӣ роҳ меёбад. ва рақобати ҷолибтарини даври якчорниҳои Реал Мадрид зидди Челси. аллакай дуюм марҳила пайҳам рақобати марказии давр бо иштироки Реал Мадрид мегузарад. ба дастаи шона рақибоне меафтад ки аз рӯи дараҷа ба онҳо баробар мебошад. умуман Челси барои Реал рақиби оддӣ нест. соли гузашта маҳз дастаи лондони Реалро як қадам дур аз финал шикаст дода буд ва худ ба финал роҳ ёфту ҷоизаро болои сар бардошт. вале ҳам Реал ва ҳам Челси аз соли гузашта то ба имрӯз куллан тағйир ёфтанд. ҳамин ҳоло Реал дар ҳолати беҳтарини варзишӣ қарор дорад. ана Челси бошад аз пушти таҳримҳо нисбати соҳибмулкаш Роман Абрамович давраи нав қадар хубро паси сар мекунад. албатта натиҷаҳои онҳо дар майдон хуб аст, вале аз берун фишор болои онҳо хело зиёд аст. ин метавонад ба ҳолати психологии онҳо таъсири манфӣ расонад. фаворитро тахмин кардан дар ин бозӣ дар ҳақиқат мушкил аст, вале шахсан ба фикри ман маҳз Реал ба даври нимниҳоӣ роҳ меёбад. ин ҳоло анҷоми қуръакашӣ нест. ҳамчунин маълум гардид ки дар даври нимниҳоӣ эҳтимол кадом дастаҳо бо ҳам вомехӯранд ва ҷадвали рақобатҳо тартиб дода шуд. ҳамин тавр дар бозии якуми полуфиналӣ ғолиби ҷуфти Бенфика ва Ливерпул зидди ғолиби ҷуфти Вильярреал ва Бавария. ана дар рақобати полуфиналии дигар бошад ғолиби ҷуфти Манчестер Сити ва Атлетико зидди ғолиби ҷуфти Челси ва Реал рақобат мекунанд. тибқи тахминҳои мо дар полуфинал аз тарафи чап Ливерпул зидди Бавария ва аз тарафи рост Сити зидди Реал рақобат хоҳанд кард. ин фикри шахсии мо аст. шумо бошед фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. хотиррасон мекунем ки бозиҳои якуми даври якчорниҳои 5 ва 6 апрел ана бозиҳои ҷавобӣ бошанд 12 ва 13 апрел баргузор хоҳанд шуд. қуръакашии лигаи Аврупо ҳам ҷамъбаст гардид ки натиҷаи он барои мухлисони Барса хело ҷолиб аст. дастаи каталонӣ дар ин марҳила зидди Айнтрахт бозӣ мекунад. дар бозиҳои дигари полуфиналӣ Лейпциг зидди Аталанта, Брага зидди Рейнҷерс ва Вестхэм зидди Лион рақобат хоҳанд кард. тавре ки аз рӯи ҷадвали баргузории рақобатҳо мебинед, Барса дар ҳоли ғалаба кардан зидди ғолиби ҷуфти Вестхэм ва Лион рақобат мекунад. ба фикри шумо дар ин мусобиқа кадом дастаҳо ба финал роҳ меёбанд? ҳатман дар комментария нависед. бозиҳои аввали якчорниҳои 7 апрел ва бозиҳои ҷавобӣ бошанд 14 апрел баргузор мегарданд. хулас моро дар ҳар дуи мусобиқаҳо бозиҳои ҷолиб интизор аст. дӯстон, ба ҳамаатон барои дастгирӣ ташаккури зиёд. инҷо фурсати он расид ки бо шумо хайрухуш кунем. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.